салом ба кулли хоҳинои миллат ба пайравони бигем чӣ нам дошт Муҳиддини Кабирӣ, ба пайравони Муҳаммад Иқбол, ба ҳаматон саломи хидмат мерасонам. аввал якчанд рӯз пеш як видео кардам, рости гап хеле чақчақ кардам. тамоми аҷуҷу муҷуҷу сагбачаҳои кучукбачаҳои Муҳиддини Кабириро айхову бедор кардам. ҳозир дар тамоми интернет, фейсбук чақчақи барадати ҷирафтист. чӣ хемада мефора, ма шуморо ҳамихе завадид мекунам. гӯш кинем араи сагбачаҳо, шумо ӯ қадар бигем гапзанен, ӯ қадар ина видеообрашение мекунен, тари мекунен. о барои чӣ вақти видеора мемонен дар таги видео чақчақ мекунем, қайтон комментариём авдалид мекунен. комментариём чақчақҳои суҳбатҳои ҳамихе чиста ҳамихе политически буд. ҳамихе кун тонку инем хали сухта да даромад аямун гапҳои ма. дар ягон саволам ҷавоб дода натонистен, ҳамаи комментариётон авдалид кардем.